обращение ма барои бародарони тоҷика. Ҳама касе мара мешиноса, гӯш мекуна, гӯш куна бародаро. Ҳамин қатор мегӯ бародаро, любой касе дар Тоҷикистон мега биё коғазат мекунем 15 000 сомон бутои Россия роид мекунем. Ҳамин гапи мара бигирем ратан, накунед ҳамин кора. Агар ягон причина дошта бошед, накунед. Мақсад давно ному фамилия алиш карда бошед, накунед. Ки намеша гузашта, ҳоли системашон гарени кор кеси Россияра, лабои аэропорт меқапатон 2011 сол авари табуровар ки тану соло авари кадагӣ ҳама ҳамин чизо мерӯяда, ҳамин кору боро калчи гапи чапо. Гапи манро бигирем бародаро, ягон тутами рисковата накунед. 15 000 сомон пули нишуткайма валлалам 15 000 сомон удагим. Немхи омадум баратан инҷа қилфум ина бо 30 000 40 000 гақда каручи билет гирифтестум обратно Тоҷикистон мерам. ҳамин суханои мара касе гӯш мекунам баратан чиста адуши гуфтестум, ман барои ягон кас душман нестам. Ягон мақсади ма ки беазоб да братано лучи ҳамин кора накунед, ҳамин ҷогоҳи гардона ханак накунед. ин инҷа мегӯем чиста азоб мекашем. ман инхи панои гап застанда болои сарда чашмака агар намехезам ма шуморо любой ҷура нишон метам. Конкретни ҷои нитодем братанҷон, конкретни. ҳамҷа хая 8-9 бародарем дар у кабинет карочи усушда бо занаку хован қати гулакои майда гудакошон ҳамин валлалам ё 2 солаи 3 соларам ҳаст, хай 5 соларам ҳаст, 10 солашам ҳаст, гудакошон қати хован. а як самолёт 20 нафар гаштагием братан. як самолёт дига айхуҷон омад, як 4 зана гаштан, 4 зана гаштагиай, як 2 бача айхуҷон паридагиай. Нак як гапи мара бигирем, ҳамин жуковист ки напарем бародаро. Касе дар гӯшо то мепара дар Тоҷикистон мега 15 000 сомон бути ҳуҷҷатто мекунем, роитто мекунем, накунед. ҳамаш мошенникан, пула вастанавӣ намекунанд, гапи чаптон вазбӣ меша. Хачи хела як хела қарз мекунем, ҳамира системара банк мегирем ҳамин сума. хатуна қашоқ накунед дар ҳамин айни кризис замоне ки тошто пул нестай, накунед ҳамин кора да бародаро. ҳамин коре ки ина ма ғалдидагим дар ҳамин ситуатсия масо ина 100 000 раси бигем дар Тоҷикистон сухтум билет гирифтум. ина бо 32 000 меша карочин 31 800 чанд сум билет, хайна 32 000 ҳисоб шекунем, хеле билет гирифтагим. иншааллоҳ фаҳмиди. хай инҷа бо чанд рӯзи дар ҳаминҷа рӯсте. агар ки нагири билет, ин инҷа пажиз хов мери мегам. фаҳмиди? Закон ина мехебронад. агар бародарон накунед ҳамин кора. риск накунед, ай банктон арзон накунед. сари бе проблемара да проблема намонем. ягон кас бародаро ассалому алайкум бародаро касе гӯш мекуна, ина гӯш куна, ягон мақола накуна, чотка буфаҳмада ҳамхе мақсад гап чапа